صبح خیر دخترا سازه نانزین سلامتی و خوبه بزرگ کاروان دایم طرفی تیلو بزرگ بعد از مگزینی زرم دخترا ها باز همون مگزینی 10 سومون رفته استادایم برای نوین که آوردگن دخترا بعد گرندیوز نیاک سر دودگن باوری دارم شما دا محقول میشه و مرمت نبوره تا آخر تماشا کنن دیگه رولیکو را پیگیری کنن بهترین نوینکو بهترین اکتورا شما در این نقطه سودا پیدا میکنین کسانی که امکانیت اومدن ندارن مرمت رقمشون من میگذارم در روی اکران نویسن با همراه جونم صحبت شوین دستفکت دارن акцияи навбати духтараку ҳозипурра машмуда мефаҳмонам чи акция шидагай пасудора ҳамаша арзон кардаган ман авор доштум аз саим дарвозаш ҳозир бошад иш бошад аз ами магазини 10 сомонаи тарафи тило бозорай поёни бозор дай духтараку баъд аз магазини зарб нигоҳ кунен ин ами намуд пасудора 7.5 сомонӣ кадена 7.5 10 сомонӣ буданд ҳамиё ё ки ёш ва юра бинен духтаро ҳамаи ҳамино 10 сомонӣ буданд ҳозир бошад 7.5 сомон шидагай марамат и акциятон то каяй то тамом шудани ҳамино акция астай то наврӯза хулас марамат биёен интихоба бинен чи фасонаи ҳамаша 7.5 сомон кардаган мана гулакои хушрӯ гулакои новинка ай инами духтаро тарелкашам астай ҳама чи дора метонен комплект кунен ҷудогона мехарен комплект мекунен фасонакаира бинен барои дастафка ма рақамашона мемонам дар рӯи экран марамат муроҷиат кунен бо пураш мода мефаҳмонанд инами нимкосо ҳамаш 7.5 сомон шидагаира бинен чихо хушрӯвай узорои новинка гулои фасон духтаро марҳамат ишаишда хушрӯ мана ишаишда хушрӯ ҳамаи ҳамино ва ёша бинен духтаро чихо фасончаян ҳамаи ҳамино арзон шидан мана бинен чихо хушрӯвай нархошон 7.5 сомон акцияи грандиозне гуфти гапо баъд медонен духтаро иҷада анаи тарелко пиёло 6.5 сомонӣ шидаган ҳамаи и бори хитоияи магазина хитоиё шудаган духтаро ягонташ сафол нестай тоза чинӣ тоза сифати беҳтарин дора марамат 6.5 сомон ҳам анами тарелкачо ҳам анами пиёло ҳама 6.5 сомонӣ шидагай успед кунен биёен аз наздик бинен ана ино 7 сомон тарелко 7 сомон тарелко 7 сомон дига ҳама чиш 6.5 сомон мана пиёла ина иҷада бо нигоҳ кунен пиёлои калон ай диден ҳамаш 6.5 сомон баъд иҷада бо ина ёра бинен чихо хушрӯ 20 сомонӣ лалиёи фасонира бинен духтаро 20 сомон ана ино бошад 35 сомон диден чихо хушрӯай ай поёнбудагиё чиан ёра 12 ина инора 12.5 сомонӣ кардаган пас дои хушрӯ хулас духтарако омада аз наздик тамошо кунен тамошобинони азиз аз акция қафон намонен нигоҳ кунен анами тарелко анами пасудо ҳамаш арзон шидагай дар магазини хитоиё бозори корвон тарафи тило бозор поёни бозор ай баъд аз магазини зарм қариби ҳафтахтар даена марҳамат тамошобино биёен аз наздик бинед ҳами тарелко ҳамаш 10 сом 12 сомон буданку ҳозир бошад 8 сомон шидагай биёен то наврӯза акция давом дора ҳамаша 8 сомонӣ харидорӣ кунен беҳад акцияи хуб рафтестай духтарако марамат ишаишта хушрӯвай ишаишта хушрӯвай метавонен биёен инамино ҳамаш новинкай гулои хушрӯван ина 10 сомон будан ҳозир бошад 8 сомон шидагай ира бинен ина гулакоша бинен чихо хушрӯчай ай майдошам буд ку ҳозир нишон додум ана ҳозир бо размери калонтаршам ҳастай ишам акция шидай 8 сомон ана и тараф духтаро даётон боша ино 12.5 сомон будан ино калоношан диден ҳозир бошад 10 сомон шидагай марамат омада аз наздик бо бинен касоне ки имконияти омадан надоранд нависен дастафкатон мекунанд ина ино 15 будан 12.5 шидана ина ино духтаро 15 сомон буд ҳозир 12.5 сомон шидагай мана марамат аз ина метонанд харидорӣ кунанд инош 10 сомон ба фикрам ана дигарош бошад 10-12 михали ана и тарафа бо бинен духтаро 10 сомонӣ мана бинен айнами мо дорем бовар кунен қариб 2 сол шудам ко хушрӯе ки аямҷа гирифта будам ина ҳозир акция 10 сомон мана и моделош боша бо новинкаяй духтаро диден 10 сомон узори фасони хушрӯ
10 сомон калон ира бинен чиқа хушручан 10 сомони ина қисми болодам нишон тимда мана марамад 10 сомон кадомиша мегирен беҳтарин моделако акция рафтестай дар анамин магазини 10 сомона ана баъд иҷода калонора я бурак нишон тенда духтаро иҷода ози бо калону хушрушам ҳастай нигоҳ куненда моделҳои ҳархелаш ино да мози акция рафтеста ё 30 сомони буданку духтаро нигоҳ кунем қа удобненький ҳозир нархошон 25 сомон шудагай бинен и барои мисол картошка иҷа ягон манту барои чака гирифтан беҳад хушрӯай тарелкаи удобни фасона 25 сомон шид инаи моделошам 25 сомон ино чи инаи калоно боша салатница 35 сомон ай тарафа биненда духтаро ёша бинен ина 30 сомон фасонака 30 сомон 40 сомон будан ина ози ҳама намудуш 30 сомон шудага ай поён будагиё чанд смай ира бинен духтаро чиха хушрӯ 35 сомон хитои навистаги будай хулоса духтаро биёен дар тамоми посудаҳо аксияи калон рафта истодай дар магазини хитои ё бехабар намонен мана ина иҷадам биненда ҳамаи чи доранд 15 будан 12 шудана ина 15 сомонӣ будан калонан нигоҳ кунед чиқракан ҳозир боша ҳамаша 12 сомонӣ кардаган ина марамад метавонен аз иноям харидорӣ кунед духтаро аксияи беҳтарин аз фурсат ҳатман истифода бурда як маротиба биёен детский посудаҳоям ҳастай 10 сомонӣ ина ё 10 сомон мана ин намудуш боша 8 сомон пластмасси хавси хушрӯвай баъд нигоҳ кунед духтаро ина ёдам акция рафтестай ира бинен чиха хушрӯ ин чи хуб 15 сомона ино бу калонан духтаро нигоҳ кунед мана ё пеш чанд сум будан на 15 сомон 18 сомон буд ҳозир 15 сомон шудагай ана ба ин ёра бинен 35 сомон хушрӯ мевагиракҳои фасон хушрӯ беҳад хушрӯ мана ино ҳамаш 15 сомонӣ шудагай метавонен омада аз наздик як маротиба бинен интихобшона боварӣ дору маҳхултон мешава ана духтаро расид ӯ рӯзе ки барои намхе авхот зонтик биромадай нигоҳ кунед барои болои авхот бинен чиха хушрӯ сари дастархонда мешава ки то мисол дигаро омадана пешакӣ дастархона мепартоӣ ку анамхе зонтик кати болои косаву табақату напӯшонен духтаро нигоҳ кунед хушрӯ магазини хитоӣ ёда новинка омадай барои болои дастархон анамхел зонтик бозори корвон тарафи тилобозор тарафи ҳафтахтарай баъд аз магазини зарм ин магазина ҳама медона магазини 10 сомона мегӯянд ку духтаро магазини хитоиё анам хел зонтико омадай нархошон 25 сомон доставка доранд марамад каседа дар курай духтаро метавонен бохтон аз наздик омада интихоб кунен инчунин ин намуд вешилко ҳастай ё чанди 25 сомон ина хел вешилка костай 25 сомон ба биненда иҷада ҳар намуда игрушкачо омадай 5 сомон ҳамҷа ҳамаш 5 сомони ай ё 5 ва ё 7.5 сомон қисми болош ана нигоҳ кунед ин тараф 7.5 сомон исинаш боша ҳамаш 5 сомон ина боша бо 10 сомон ира бинен чиха хушрӯвай и бозиё бо развиваш кардин диден духтаро нархошон 10 сомон ин тараф ҳамаш 5 сомон мана марамад ин мошинча чанд сумай 10 сомон диден 10 сомон ина бинен охи чиха бозичаакои хушрӯ мана ҳамашон нархошон 5 сомон 7.5 сомон 10 сомон ҷада канцелярияам омадагиай марамад аз иноям метонен гирен ино чандан ина поёна диден пинало 5 сомон диден пиналои хушрӯ 5 сомон ана ино 10 сомон и комплекти маркерай ба фикрам ина 5 сомон хулас ина беҳтарин моделако дар анами нуқтаи савдо мана диден ҳамаи чи овардиана 5 сомон 10 сомон нархошон иқа гӯшмонакои хушрӯ оварден и мехора бинен духтаро ё чанд план 30 сомон мана духтарона ҳастай ина бо писарона 30 сомон а и пинало чанда 5 сомон ира бинен чиқа хушрӯчая духтаро 5 сомон а иё чи ё 30 сомон
اینا مرحمت برای بهترین در این نقطه سودا پیشنهاد شدگی نوینکای این مغازین همه میدونه تا یک شدگان کو دخترو همه چیزاشون هم خیلی شده تورای پلاتنسو چند پولای 5 سومون نه اینا یا پچکا چش آها همو یک وایش 5 سومونای یا پچکا دا یاد نداره عدد تا دورای ندیدن همی 5 سومون دیدن این یک دانش 5 سومون اوش دو تا دوره 5 سومون بعد اینا برو چی 10 سومون بشل کار دیدن دخترو یک پچکش 4 تا دوره چند تا دوره 5 تا دوره 5 تا دوره دخترو یک پچکش 10 سومون من کالونش هستای مایدوش هستای خلاص بهترین واریانت تو ایجاد اینچنین با 5 سومونی کردگن نمی هم قبل زوام مایچیره اینای پایان باشه نوینکای 10 سومون یا سیلیکون ویای دخترو نه بسیاری میپرسم برای پسدو برای دگوی حضیر زمان من سیلیکون ویاش هستای 10 سومون بیاین از نزدیک با بینن باوردار مخلوطون میشوه اینچنین نه هم نمودی تکنیکای موردگن تیفال ترموس دیگر نه خیلی چاینیکو نه ترموسای عجیبی بود نه یا صد همین صداشتون yok sıfatışın zor originalı sıfatışın zor bu da originalı bu diyen دخترو مرحمت دخترکای عزیز نامش نمیدونم نه که می اینستاگرام دا اینترنت دا حوزی همین توب رفتگی همه رکلام کرده استیم بلوگرو مرحمت به حد خشرو در مغازین خیتویی هم اومده 290 سومون اینا او قطپزک دا مولتیور کبری نه همه ایچی میشوه نگو کنن بسیار تعریف کردستیانوزی ایره بینین همه ایچی میتونن که دا پزن به حد زور بدای ای رکلام اومدیدم به حد زور بدای خلاص 290 سومون مرمند مغازین خیتویی دا اومده گی میتوانن اومده از نزدیک بختم بینن فونکسیونش هستیم همه طرفا میفهمین بعد میتونن که خریداری کنن بازار کاروان طرفی تیلو بازار قریبی 7 اختر داین تماشا بینه و خیلی بزرگ داین بعد از مغازینی زر مغازینی 10 سومونه خلاصا نگاه کنین اینجا هر نموده دگو هستای خیلی ویکو هستای کسترولکو هستای برای نوینکا بسیار آوردگن نگاه کنین 200 سومونو اینه هر نموده شوابرو هستای 170 سومون نوینکو خلاص اینجا همش باری نو اومدگی بسیار شازی شدگن بسیار شن نه بیاین از نزدیک با بینن اینجا تیفالو هست ایره بینن به حد فاسون ای چند سمای یا صد 10 سومون من مرمت اینا تیفالوی خشرو یک اوریجینال یا 110 سومون یا 106 سومون صفاتش زورانه صفاتشون بهترین بودای مرمت اومده بختون دخترکو از نزدیک بینن ها اینا 30 سومونی بلندر دیدن دخترو بلندروی دستی برومده 30 سومون مانا که چیزایی میبرویه که ایره بینین دخترو چی نوینکا اومده مغازین خیتویی ده دیدن 10 سومونه یا 5 سومونه 5 سومون یک پچکش بلاکنوت دوره بعد چند نمود روچکا دوره دیدن خودش می نویسه با خودش توزه میکنه روچکا را رنگ شخ نویسگی شخ خلاص این مرمت کسی در کاره یک پچکش نرخش 5 سومون اینجا با بلاکنوت های نوینکا اومده گی نگاه کنن 5 سومونی ببین چند نمودش هستای 5 سومون برای کودکو گیرن خشرو ایش چند سومون ای 10 سومون کلون ای چند سوم 10 سومونه ای هم بلاکنوت های اینا دفتر بلاکنوت ای خشرو مرحمت 10 سومون به حد کانسلری های فاسون اومده دخترو 10 سومونی انا اینو 5 سومونی ها ایش هم 5 سومونه خشرو دخترو به حد فاسونچه مرحمت میتونن حتما بیاین برای 8 مرد دخترکو داینه برای طلبو میشه که پدرکه بگیرن خشروک من نرخوشون 5 سومون 10 سومون مغازین خیتویی دایم بازار کاروان طرفی 7 اختر بعد از مغازین زرم پایانی بازار داید تماشا بینه از طرف تیلو بازار ایره بینن پینال همه چی اومده گی ای کانسیلر یا چیزی در کارایتون هم میتونند از این نقطه سودا پیدا کنن بعد خیلی شرفکو و هر چی دورن 5 سومونی دیدن برای نو بعد کامپلکتی پاکت ماکت اینم خیلی چیزا در کارتون باشه دخترا مرمت هستای بسیاری برای توی مرکو میگیرن مرمت بیاین هستای اینه پوزیرکیو را دیدن چند نمودش اومده پوزیرکیو چند سمه یا کلون ای دخترا 10 سومونی مرمت در کار باشه بیاین انا بعد پلاستیلینو چند سمه می یک گم خلیشه 10 سومون دیدن
10 сомон. Иҷада бо бузичакҳои ҳар хелая духтаро. Ё чиян ина поён будагиё? Инам бузичам детский вай. Бузичак хулос. Чӣ меандозӣ фокус мекунам. Ина ёям ҳаста. Слайма? Слайма. Хулоса биёин духтаро. Беҳтарин новинко дар магазини 1001 майда чӯйда. Дар ҳақиқат ҳам 1001 майда чӯйда метавонен аз иҷа пайдо кунен. Диден? Ҳамаи чӣ доранд. Аз фар туксар карда ба пинеткиву ручкаву қаламу ҳама чӣ меёбен. Ана баъд нигоҳ кунен да духтаро. Иҷада ҳама намуд гулдону мылницаву хеле чизоям метавонен ки пайдо кунен. Мана диден? буракҳои фасон хеле буд навор надоштем. Бинен чӣ қабораи нав овардиян. Нархошон ҳами 10 сомон 5 сомон ҳами хеле. Аксарияти ҳами нуқтаи савдо қариб 80%ш 10 сомонияй. Барои авай бисёриё магазини 10 сомона меган. Ина хе падносо ҳаст духтаро. пластмасси ғавси хушрӯай 10 сомонай. Диден 4 кунҷаш ҳастай баданаи круглиш набуд. Инам омадай. Иам 10 сомонай. 10 сомон анаи гулдона кора бинен охи чӣ хеле хушрӯчаян. 10 сомон марҳамат омада аз наздик бо бинен. Мана ҳама чӣ меёбен аи нуқтаи савдо. Мана сачоқчора диден ришта сачоқча намхе чизако ё 5 сомона на 6 сомон. Калонуш 6 сомон. Инаи майдош 5 сомон. Ина марҳамат майда таракош 5 сомон. Шарф ҳастай ҳама чӣ аст духтаро. Инаи чия? Чихол барои стул. 5 сомон чихол барои стул. Ина марҳамат. Ин хеле дамашнико омадай 20 сомон. Духтарако нигоҳ кунен. Анамин намуд органайзер, анамин намуд контейнерора бисёр мепурсиданд. Марҳамат магазини хитоёда омадай. Калони хушрӯ 35 сомон кришка доранд. Диден барои организовать кардан, мисол барои нигоҳ доштани ҳамаи чӣ метавонен истифода барен. Беҳад хушрӯай бози чай кӯдакай вай намедонам мевагиай вай чизе ки боша хитон медонен духтаро метавонед аз анамин намудо харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи ҳафтахтар тарафи Тилобозор метавонен биёен духтаро. Охири бозор даяй тарафи ҳафтахтар даяй баъд аз магазини Зарм. Нархошон 35 сомон. Инчунин аксия рафтестай инами партачора нархошона 50 сомон кардагиян. Коврик доранд. Ҳамаи чӣ ҳастай. Биёен аз наздик бинен. Баъд ин швабраора таъриф мекунанд ку бисёриё мепурсанд. Ё чанд пулай? 65 сомон бори навай. Марҳамат ина дар кортон боша духтаро метавонен биёен. Рақамашонам мемонам дастафка дар кор боша муроҷиат кунен. И подставко чанд сомон? Ано хали подставко ҳастай 35 сомон. Хулоса бинен ҳамаи чӣ овардагиян духтаро дар ин нуқтаи савдо омада аз наздик бо якта ба якта хитон бинен. 10 сомон 5 сомон мисол ҳамаи нархҳо ҳаста. ин тарафа бинен иқаяко хушрӯане 8 сомон. шоначора бинен барои кӯдако масажка шонаи масажкаи фасон. Мана мулоимаки хушрӯ сабукак баданаи комплектако бо ҳастай. Диден аҷоиб хушрӯ ванни комплектҳо ҳаст. ҳамаи чӣ доранд. Диден духтаро марҳамат ҳози аксия эълон кардагиян. Бинен 5 сомон кардагиян 8 сомон 7.5 сомон. манахи мачалочкаҳо ҳастай 10 сомон. тахтачаҳо ҳастай 10 сомон. ҳамаи ҳамина метавонен аз магазини хитоё харидорӣ кунен. Духтарако инамин намуди вайра пурсиденку ланчбоксора марҳамат бо омадагиай дар магазини хитоё. ина ҳам 15 сомонаш ҳастай ҳам 10 сомонаш. марҳамат каседа дар курай биёен. Беҳад хушрӯая фасона кайра бине. раҳмат бинен чӣ хел хушрӯчай. тамошо бино биёен. бозори Корвон тарафи Тилобозор тарафи Тилобозор назди ҳафтахтар даян тамошо бино баъд аз магазини Зарм. нигоҳ кунен боракошона ҳамаша арзон кардагиян 7.5 сомон 7.5 сомон. ина тарелкаҳои хушрӯ ина намудо ҳастай. диден 7.5 сомон. ланчбоксҳо ҳастай 20 сомон кардагиян. ина 25 сомона 20 сомон шудагиай 10 сомона доранд. ина иҷара нигоҳ кунен
нархошон 10 сомон беҳад хушрӯ. Ина 25 сомонан клубничкояку ваёям ланч бокси калони хушрӯвай. Ина марамат биёен. Иҷа кудака ягон пикник ягон ҷо равон карданда зурайда ҳама чӣ метонанд ки гузоренша. Беҳад хушрӯ мана. Ина мино ҳамаш бори нав. Ина 10 сомон а? Аҷоиб фасонак 10 сомон. Ина баночко омадай 8 сомон. Освежителёро арзон кардагиан духтаро. Освежителё 10 сомон, 8 сомон. Ҳар хелай нархош. Мана 8 сомонош бо 5 сомонош ҳастай. Освежитель дар кор бошад, ҳатман омада аз наздик бобинен. Новинкошо набинен, охо чиха бисёрай. Ҳар намуда намхай декоративный чизако ҳастай. Чӣ меган ина мино? Кузачо 10 сомон духтаро. Марамат ина намучам ҳастай, аз ин намудам ҳастай 10 сомон. Зубочистка ҳама чӣ дорад нигоҳ кунед. Мана хеле гӯштозакнакам ҳастай. ҳар чӣ меёвен духтаро бо нархи дастрас ҳамаш арзон кардаган, ҳамаш бори Хитоя, истеҳсоли Хитой. Инчунин кондитсионеру, порошоку, гелу, ҳам хеле чизоям агар дар кортон бошад, ина шампуну, собун ҳатман биёен, аз наздик бобинен, боварӣ дорум маҳқултон мешава. Ина ҳамаи ҳамин бори новинкаяй. Боз як аксияи дига духтаро нигоҳ кунед. Анамин намуд новинкои фасон обнушакора бинен чихо хушрӯчаян 8 сомон шидагиай. Мана трубочка дорак 8 сомон, ана иноша 7 сомон карден. Ина баночко 7 сомон, бо 8 сомон. Ина нигоҳ кунед чихо хушрӯ. Бо юш 10 сомон. ҳама намудаш ҳастай то охири навора тамошо кунед духтаро. Аксия рафтестай. Мана тамоми намуди обнушакора метавонед аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи Тилобозор рӯ баъд аз магазини вай мешада, баъд аз магазини Зарм тарафи Ҳафтахтар. Хулас поёни бозори Корвонай биёен аз наздик бинен. Ина бакалора арзон кардиян. Ҳамаи чӣ доран охи нигоҳ кунен. 10 сомон, 8 сомон, 10 сомон. Ҳар хелай нархошон. Ира бинен чихо хушрӯ. Бо ино ҳар якташ ҷудогонаян. Диден? Фасонак. Мана марамат беҳтарин варианто. Ина 10 сомон. Я ира бинен чихо хушрӯ. духтаро 10 сомон. Мана иноям 10 сомон. Иҷада бо 8 сомона бакало ҳастай. Мана иям хушрӯа 10 сомон. Конфетница 10 сомон. Ана баъд и тарафам бинен духтаро 8 сомона ҳастай. 10 сомона ҳаст мана. Беҳад хушрӯ. Баночкаошон диден духтаро. Ҳамин ҳамун тамом шуда буд бо омадай 10 сомонаҳо шитоб кунен. Каседа нарасида буд омада аз наздик дида харидорӣ кунен. Бакал мепурсанд. Ина бакалора бинен, ҳама намуди бакал аз ин нуқтаи савдо пайдо мешава. 20 сомон, 25 сомон. ҳозир бо арзоношам ҳастм шумода нишон метем бинен. Мана 20 сомон калон калонан. Ина ино 25 сомон. кадома? Майли. И тараф 15 сомонай. Ина ино 15 сомон. Баъд нигоҳ кунен. Аз ин тараф духтаро кадомеш ки 12.5 сомон айко аксия рафтестай ҳамаша 10 сомонӣ кардагиан. Марамат биёен аз наздик бинен, боварӣ дору маҳқултон мешаваша бинен. қахшучай марамат нархошон 10 сомон, ҳами 12.5 сомоно ҳами тараф ҳамаш 10 сомонӣ шидагай. барои тӯҳфа мегирен, барои худтон мегирен, марамат ё барои савдо биёен аз наздик бо тамошо кунед. Анаи қисмда боша бакалои 8 сомона, 7 сомонаям ҳастай. Мана 7 сомон, 8 сомон. Бакали арзон мекофта бошен, ҳатман биёен духтаро. Мана 10 сомон. И тарафш 10 сомона я? Ана ё 7 сомон диден? Ҳами бакал аз 7 сомон то 25 сомонара ҳастай. Ай 6 сомона, ай 6 сомон сар мешидай то 25 сомонара. Диден? Фасон. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯ борошон. Мана кадомешам мегирен. Ина ино бо 6 сомон шидагай. Диден? Аксия эълон кардагиан 6 сомон. Мана и тарафам хушрӯ 6 сомон. бори дигар тамошобино такрор мекунем бозори Корвонай. Ина бори мо аз бозори Корвонай тарафи Тилобозор. поёни бозорай духтаро баъд аз магазини Зарм, магазини 10 сомонаям меган иҷара. биёен аз наздик бинен, тамоми намуди техникаву пасудара метонен пайдо кунен. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошед.
اینا دخترها باز هم یک акция دیگر مخای گفتم که جدا برو مونده دقیقش 5 سومون دیدن اینجا کدام نمودی مانیتنیڅه میگیرین 5 سومونیش دیگه دیدن تنگ گیرک برای کودکا توفه دگیرین خرسند میشن دخترکاتون اینا پسرونش هم است دخترونش هم نرخشون 5 سومون اینجا با ابدوکو هست 8 سومون اینا ابدوکوش خشرو 8 سومون مانا دیگه همه چیزی که میبینن اینجا 5 سومون دیدن چه خوشروی بروشون فاس سوناکای بروی نوینکا بسیار اومده گی مانا اینا همه چی دارن 5 سومون این طرف همش 5 سومونی بوده قایگلا خوشروی دخترای این خوب شبنم بود چه بسیاره نرخشون 8 سومونی ایره بینن کالون شایا این دفعش کالون ترکوش اومده 8 سومون اینا کاسه در کره ای نزدیک بیاین دخترا باوری داره معقولتون میشوه ایش دفعهشون چه ایش دفعهشون ایره بینن با اوش میوه داره چی داره من نرخشون همش کدامش میگیرن 8 سومونی در حقیقت همیشه ایش دخشروی دخترا معقولتون میشوه